ҳар дафъа ки ин мард дард эҳсос мекард, аз даҳонаш тангаҳои тиллоӣ мерехтанд. Барои бошидан ӯ фаҳмид, ки худашро ба дохили як чемодон гузорад. Вале ҳангоми интиқол кораш барор нагирифт. Як донишгӯ ба таври тасодуфӣ чемодонро бо худ бурд ва вақте ки ба хона омад, дарёфт, ки дар дохили ин як инсон аст. Барои пинҳон кардани сирри худ, он мард ба ин ҷавон дурӯғ гуфт. Ӯ гуфт, ки бо баъзе одамон мушкилот дорад ва аз онҳо пинҳон мешавад. Донишҷӯе ба номи Томи ба ин он қадар аҳамият надод ва кӯшиш кард, ки ӯро аз ин чемодон берун орад. Ногаҳон як тангаи тиллоӣ аз деҳони ин мард афтид. Вақте Томи тангаро дар даст гирифт, дар ҷояш шах шуд. Акнун ки сирфор шуд, мард тамоми ҳақиқатро ба ӯ гуфт. Ӯ гуфт, ки дар ҷисмаш чизҳои аҷибе рух медиҳад. Вақте ки дард мекашад, аз даҳонаш тангаҳои тиллоӣ мебарояд ва агар Томи ӯро озод кунад, ҳамаи тангаҳо аз они ӯ хоҳад шуд. Вале мард намедонист, ки акнун чашмони Томиро танҳо ҳирсу ҳасад пур кардааст. Ба ҷои кӯмак Томи чемодонро пинҳон кард. Субҳи дигар ӯ ба дукони заргарӣ рафт. Фурӯшанда гуфт, ки танга аз тиллои холис сохта шудааст ва арзишаш тақрибан $500 аст. Инро шунида, Томи ба шитоб ба хона баргашт ва як дӯсти худро ҳам бо худ овард. Вале вақте баргаштанд, диданд, ки дӯстдухтари Томи тарсидааст. Ӯ гумон кард, ки Томи касеро куштааст, чунки аз чемодон ангушти инсон берун монда буд. Томи ба хона даромад ва дид, ки мард ҳанӯз зинда аст. Духтар фавран кӯшиш кард, ки ба ӯ кӯмак кунад. Вақте ки ӯ мардро кашид, боз тангаи тилло аз даҳони ӯ берун баромад. Духтар ба он аҳамият надод, вале дӯсти Томи комилан гирифтори ҳирсу ҳасрат шуда буд. ӯ чемодонро гирифта аз зинапоя ба поён партофт. Ҳамин замон буд, ки аз чемодон тангаҳои тиллоӣ пароканда шуданд. Ҳоло ҳама фақат ба тангаҳо менигаристанд. Онҳо ба мард дард медоданд ба ҳар роҳе, ки метавонистанд, то тиллои бештар гиранд. Аввал пули манзилашонро супориданд, баъдан тарзи зиндагии худро дигар карданд. Вақте фоидаи ин корро диданд, аз ҳад гузаронинданд. Онҳо ҳатто бо электрошоки барқӣ ӯро азоб доданд. Мард дар ҳолати ваҳшиёна қарор дошт, вале ҳеҷ гоҳ илтимос накард. Шояд медонист, ки ин охирон рӯзҳояш бошад. Як рӯз ногаҳон Томи виҷдони худро эҳсос кард. Ӯ гуфт бас аст ва пешниҳод кард, ки мардро раҳо кунанд. Вале духтар ва дӯсти ӯ розӣ нашуданд. Он гоҳ дӯсти ӯ барои бори охир тугмаро пахш кард, то шоки барқӣ диҳад ба ин мард. Томи аз ин кор ба хашм омад ва ба полис занг зад. Вале духтар телефонро кашида аз дасташ гирифта ба болға шикаст. Вақте ки Томи кӯшиш кард муқобилат кунад, дӯсти ӯ Томиро бо болға зад. Томи дар хун ғарқ шуда ба замин афтод. Танҳо пас аз ин дӯсти ӯ ва духтар дарк карданд, ки чӣ коре карданд. Онҳо пулро гирифта кӯшиш карданд, ки фирор кунанд, вале дар он лаҳза фаҳмиданд, ки мард дар чемодон ҳанӯз зинда аст. Онҳо қарор доданд, ки боз танга гиранд. Вақте ки боз як шоки барқӣ доданд, мард бо садои баланд хандид. Чашмони ӯ мисли тилло медурахшид, вале онҳо ба он аҳамият надоданд ва як бори дигар тугмаро пахш карданд. Абре аз дуди сиёҳ баланд шуд ва мард табдил ба дев ёфт. Танаҳояшон аз тарс қоқ шуда буд, вале акнун дер шуда буд. Дев аллакай ду чемодони холиро омода кард. Акнун барои ҳирсу тама вақти ҷазо расида буд. Пас аз он дев бо шакли инсонӣ гирифт ва фурудгоҳ рафт. Ба кӯмаки корманди фурудгоҳ ҳар дуи чемодон ба осонӣ ба тасмаи интиқол бор карда шуд. Ба назар чунин менамояд, ки ин ду нафаре, ки дар дохили чемодон ҳастанд, азоби ҳақиқӣ интизор аст.